Fragment. Салам, приятного эфира. Спасибо. Кому? Земфира Дибирова. Дибирова. سلام علیکم برات. علیکم سلام. بچه سوزی خوبی؟ چودا میگردیم. من گفتم قطعی اره برورم. همون کوری ما چی شد؟ کدامی کار؟ Потому что я смотрю. گفته بودم روی اکران افیر کردن شانته افیر کردن یا که پروستا ویدیو زبس کردن؟ اگر افیر کردن اوگوی پروگرام محل میکنم باید میکنم آخه دیگه نبود شدیده دار نه Ческа. من افیر میکنم خدمه نشان میتیم اولی ایشانت میتیم که خطا نشان میتیم انا خطا ایشان میتیم دیگری شبیجه ایشانت نمیتیم رنگ افیر شما کنم میگم بالاگیش شبیجه تاگینه شمیجه که خطا ایشان میتیم اما بالاگینه شبیجه خطا ایشان نمیتیم دیگه Бани пропитались вещи, прикинь. نام پروگرام چیه؟ نام پروگرام دادار موبیزن لایف در چی بزنم ایبرو پلای مارکت ده
نگینی پخمیتن. Салом алейкум, салом бародар, хуш омадед, дружба народ. Молодец ба пеш бародар, гап нест шарина, зинда бошӣ. Давайте посплю. Серьезно, не делай лица. 33 нафара кайку эфирда. Это смеялась. Ассалому алейкум бародар азиз. Алейкум салом, хуш омадӣ. Кулоч дар корот боша, гавза. Кулоч равон мекардӣ, хеле хуб мешед. Ина кулоча биги бародар як нафас. Салом алейкум салом, ина биги кулоча бародар. Сеюм лайк, зинда бошӣ. Ина биги кулоча бародар. Бародар бовар мекунед, ина 41 аст гирехта каналам. Фақат қавдамо бемер штагиам. Салом алейкум ҳамага. Салом алейкум уз аралаш. Хуш келебсиз. Зинда боши амин бародар. Ку меҳмонӣ биё, ман низ мешам брато меҳмон шен мегӯяд. Ку будроем бародаро 15 нафар аз ҳамаи филма да ишон доиса якдигарро дастгирӣ кунем. Ба 4 канал мешавтон коммент кунед. Хушвақт булдин админ, номим Озода. Хуш келебсиз апай Озода. Хуш келебсиз. Ку меҳмонӣ биён, ман низ мешавам барато то меҳмон шавем.
ссилкаотонро удалит кунехтон, ман ина ба 12 каналам меом, дастгиритон мекунам. Мешавад? бародаро розиям ки бинависен ягон чи. раҳмати калон админ укаҷон зинда бошен ва пай озода. ссилкаатон амонен, рози ба 12 канал дастгиритон мекунам. амин ман силмахшидам ҷуда дорам. ина апай озодадам медураем 566 айноми админ. як нафасда бадем аминда медураем. амин бародар тон агар این канали навта میتونی اگر سیلکای کانال تمام Я возбуждаюсь. Давай секс. админ трам биша брат шери нашиде самутко нигоҳ кунед силкаотон боло мерава аяла уштан мегам. ина як нафас диди баишам ҳаст. ку партон силкаотоно амин бародар силкаи видеомо силкаи каналмо Носки одену. апай озода чо шуди силката партола. سیصد و هشتاد و سه شیدم تا
салом админ алек, салом, хуш омадӣ бача. Амҷода ҳастӣ? Мешашагонаи худо. Тез силката парту. Апай озода куҷо шудӣ? Қасроғат кам гуфтам силкамон. Сангшапак нашид дигар. Чӣ ба ҳечка наёмад ки? 567 апай озода. Чунтака киречи. Чокадиси ина мег сиғ шиштиям чокни. салом алейк салом хакер хуш омадӣ. Бародар марҳамат дар бари боло бигузар хонаи ҳиҷра будорам. Овози меҳмонҳоро ҳадаҳан меянд ҳофизо. айдош баромадам сарма ганда дар гирифта. салом алейк соза шумо иншоалло акошагронаи хадо хуш омадӣ авроқ бародар. хакер хуш омадӣ. На кулуча доам мада кулуч нестай рада. Кулучу доам бародар. оматон хуш омадӣ широина. дастгирӣ кардам гирин якдигар. авроқ сози ака додари қарған зиқ шуди чӣ? 8 лайк. салом алейкум бародарон. алейкум салом хуш омадӣ хатлон. амҷода ҳастӣ? админ кулучу доам ку бародар. сангшапак эфира монда будӣ қирған? тавоза брат чӣ ба айма 40 кас гирехт. дохам 40 кас шидаед аккаунти холӣ будай бародар аймисо. хай чо мекунӣ ака дигар? а бача зиқ наша ҳамаш мешава. хай набиё қирған ма мекушем эфири ту мерем чӣ гуфтӣ? ай марам гирехтам хиср бачаам. дачво диёна шидам ки касе меҳмон мешавад камин монам ба дигар каналҳом дастгирӣ мекунам. лайка ба пиёз задам ака. эй гап нест. қирған ба фикрам памандар қадизак дошт закускаи холиш. қирған земляк. ҳамин рӯз дурӯғ намегӯм як 20 одам гирехт. дигар зиқ нашем ба худо. ужем одат кардем гирехтанда. айма дар байни як шаб гирехтан 41. ҳамун 41 каса чо бардӣ бародар?
یک نفس. کسی مهمون میشه کمین اونو با دیگه کانال دستگیر میکنم. خاکر پکت چند کانال داره؟ ایما سهر در دهانشون چوچ باشد چوچ پاش زنه در فیرو جام کرده فهمو فخردین من 70 فخردین. سلام علیکم آمکاسا سوزن شکرانه خدام گنجی بگی کلوچه وردار 98 99 من کلوچه که فهمو کلوچ دام 98 اوراق برادر دام گنی 98 99 شاین میشم. خیچوشت پکه دو روز نگرزن زیغ میشم برات. ای با خدا گو داده چی با پریکال نیست خوبچه ولی نیومده. اکه ادمین 229 کسی مهمون میشه کمیمونه با دیگه. خاک پکت چند کانال داری گفتم برادر؟ زنده باشی اوراق میدیا شیرینار قرغان برات جون سیلکمون اینه بچمونه سیلکه 8 همش اوز аралаш кай калайсиз همش оригинал хакер пк دیگه هشم نمیتا سیرکمونیده با خدا دیگه خشم نمیتا کسی مهمون میشود کمین مونه با دیگه کانالون دستگیری میکنم. خاکر میشم حوزی خیلی نوز من با دیگه کانالون میام پارت این سیرکاتون رو دستگیری تون میکنم. من اونجا 12 تا دارم که امیده نشته باشم میشم ای سر خط به حرف کلام بیمه سامشه پاک ساش اکا نادنه نادش من شود آزی اینا هفتم برادر اوراق برادر هفتمش گپ نیست. خاکر پیکاین نبودم تو برادر شیدم محکمه نمیبینیش کوکیه جبا باشه اگه دارم دیگه مونا سیرکشه
خطلا همینجا باشه ما باور کن روزی دراز زیغ میشی که افیرو میدرون قطعی اپاها دگان دگان گپ میزنم یا چی میخندیم بخدا قرغت برانجان سیر کمون با دیگه کانالات بشم این حوزی میشه ما رو برداشته بودم ای ما یک سویتی بیسیم تمام این دشمنان دا بخدا داده سر به سر نشه میگم او را خدا داده اوراق تا بدم با فکر اوراق داشتم سیر که گیان جمعون آن دانستم خاکرین شیدمود برادر همینجا باشه از ما پول میشوند بعد سیر که دیگری کانال ما میمونم اون کانال هم دا تو نیستی همونده باید بدرو بشه نودش 99 بینکه این 8 آنای اپای آزاده این آنها حوز دیگری کانال مقدم ده نشتی یازدهم لایک سازی ادمین شگرونای خدام میشه و خواهرک مون سیر که مگه شامدی خواهرک این حوزی کلوچه میتونم ادمین چند کانال داره شگرونای خدا یک چند تا بگم هست ای قدر 12 کانال ادمین کجان مینی رکلاما گیلواردینگ من تاجیکه بوله من دوست بولیچن فهمو اوز برارش ما اپای اوزودا ما اوزبکی گبزن نمیتونمونه که میفهمم چی گفتین رکلامتون میکنم اپا ایشالا هم پگوادا رکلام میکنم یا 5-6 کانال بعد فیلمان در شو این کانالتون قطعی حوز همینجا پارتا بیس میشمد اکی قرغن 98 99 بشه کانال نو ایما گنجوزی شیدمو دیدی
авроқ дада ҳастем бародар. Не апара бинем ку не апа намедем 568. админ диди дӯстои гирда варамон як гузаштан ким кира реклама мекунад худмона небахад. мешава қирған шери нар. салом алейкум шери нар ва гулдухтарон. алейкум салом, хуш омадӣ Юсуф бародар. хай ҳаёт ҳамия чӣ мекунӣ бародар? қирған наша мо бурем акаш талабо бигирем. бача намеги ба мон силкаша. бача намеги ба мон силкаша. канита раҳмат админ укаҷон зинда боши апаёзда. ва алейкум салом Юсуф. Юсуф бародар кулучит битон. ай ҳамо отписатсия кун. ай ки қирған бар сари фарзанди одам ҳар чӣ ояд бигзарад. нағз мешавад брат. кулучит битон Юсуф бародар. ҳамо одам ҳама ҷаҳ аст мара блок кардааст. ман фаҳмидам кира гуфтесай ҳозир шумо аним эфирда уштӣ мекунед қарӣ накунед чӣ дар кор. ина хандид. ава чӣ бане ку тезда бигирин уштӣ кунед. ку тез якдигартона салом битен мабинам. биланд салом битен ки оғозтон ба пеши мара бия. дафша бугу набинам та ай ҳамиҷа. мешава ҳамаш қирған бародар. маймун соз гап зан ҳайвон нагина хуй бо сар кена мегап ақора тутуна. ҳама хел одам ҳамара мега бад мебинам. ҳама хели одами ҳамара мега бад мебинам. бугу ай гуноҳат гузаштам иса гузар. менга дӯст булингар яхшилар админ укаҷон первок гилинг. фахмо апаёзода ози бестен ҳамаҷа агар тоҷикиро бифаҳмен оли бо канал дорум ози миён бо дастгиртон мекунам. охи админ ай бихча мешав ака қирған братҷон. ҳичи намекуна хоҳар камтар сабр кадара узбуламиз сизман булин. Юсуф масчо бифаҳми узбекиро бифаҳмонаш бугу ози бест меяба. ман мақсад мефаҳмам хеле ҷавоб доаш наметавонам. кадом эфири бирам мара ғайбат мекуна. ғайбат чӣ? дафша бугӯш бира кати касе ҷанг дошти бира ҳамунҷа ҷанг кар. аллоҳ розӣ бошин админ укаҷон зинда боши апа. 14 одам як борак хизмат кунен таваззун ҳақиқат братҷон як бор хон дароян ака. ғози медуран шери нар. ку ҳама каса бадуроен ҳами Юсуф масчора авроқ бародара бадуроен ку як дастгирӣ кунен.
Hozir sabr qiling, admin подписаться qiladi kanalar bilan. Духтаро шайтонанд, интернет ҳама ҷо медироянд, шайтонанд, ба худат қаҳр мекунанд, ба худ қаҳр мекунанд. Раҳмат опа. Ина 11 бародар. 570 апай озода. Сингахам Раҳмат Юсуфу Кажон. Авроқ я силкат шеринар боло намондай. 254 я назар ка. Кани 12 шудам шавен. Раҳмат зинда бошӣ, админ сиҳат бошӣ. Бош шеринар. Ҳамин силката мегирифти бо гап нест. Ко ҳамо гиндишк габза иш омад. Кам гиндишк габза ба иш омадам. ҳуд кардам бахшиш надидам. Тувурия шерина. Ку габзае чаламчи. Гӯш кун, корат нагирифтам, кор нагирӣ. Илтимос айрӯйта хидмат гунаҳгор мекунам. Саг чакидан мегирад, кормон бараҳм меравад. 12 лайксози брат Шукронаи Худо. Дибо бародар хуш омадӣ. Хуш омадӣ. Қурбон баша ба ин каналот Додарҷон 9899 да. Дибо бародар кулут шуд буту. Твори ҳамхели датаи дига боша ё ту меринан. Эвача. Ғани брат, ты тоже подписывай на мой канал. Ғани ами кияй? Авроқ медиҳай бародар. Озодахон салом, яхши мисӣ? Админ паноҳат ба Аллоҳ. Бо чо кади хоҳаракам? Оштӣ накенда. Раҳмат маймун. Қарған чи хизмат Айман. дар ҳамин дунёи дурӯзах хафагӣ чӣ дар кор охӣ? Бас кунем ба худо, ай байранги кӯдака. Брат тез набинам, та бисёр матраҳ, ай ҳамо комент хит кардам ки ту пасти одамӣ. Раҳмат Обид акаҷон, сиз яхшимиз? Согирогинз яхшими? Юсуф силкамон. Хеле ғайбат чӣ кади истодан? Ҳайфай сагвой меҷака. Оштӣ кунем гуфтам охои. Бренда таи ягон дарахти ука гирья кунед, дилатон холӣ кунед. Ҳа-ҳа-ҳа. Мешавахай. Пеп ма ин каналам қати ҳама дашидам. Ту одами соз бошӣ. Шид раҳмат барои суханои хубат. Акай қарған гапи админа бигир акай ку. И қарған аҳвози ма гӯшҳошам мебарад.
با شری دوداری کو کرغان با اکا میگم 437 شیدم یوسف ترم بشه من خفن نیستم با جای بخشش پسه گپاشم با بلبل واری میخونه فقط گم شه من 12 شدم یوسف 30 کمم خدا شاهد من نویستگی تا فوتوش دارم که توی مرغ با گناهگار نکنی ادمین خداوند نگهبانت من روم همی سیر شود ای آشتی نکده نه قرغن آشتی نکده به من با دیگر کانالم بیام هر بچه ببخشین یک دیگر تا که بگذاشته صلوات نامش سور مانده است با همین نام کرد پچق نامش زور مانده میگه من آشتی میکنم این میکنه چی من نمیکنه این خواهرای که هر داد یک دیگر است اگر همه من در پیش هر دیده ذره قدر داشته باشم که یک دیگر قطعی آشتی کنید ادمین من خفه نیستم لیکن مرا تمام افیر در غیبت کرده گشته گناه ما گرفته گشته که هر داد یک دیگر قطعی آشتی کنید نکنم خیش گوره و من کارش ندارم به نام الله ماشین گپا نگو من شما را چی گفتم شما گپ مرا بگیرین آشتی میکنین یا نه 14 برادر اوراق بمون شرکتا خواهرک شرکتمون اوراق ما ای هیچ که خفه نیستم الله جزای خیرش دیا قرقه برا جان زیخی نکن اوکی کو گپی اکر نه نگو خواهرک شرکت تمام بشن و در پای آزاده همجا باش شرکت تمام بشن کنال نوای ادمین خدا نگهبان باشد تان دوستان شما را نیز همچنین آشتی نمیکنی زشتا یا یک رو تا درجه یا یک رو دیگه قرقل تو دچه ادام پست میزنی که ادام گن گپ میزنه ای ادمین من برات مانشون حالی بعد افیر خوب میشن ادامای بفهمن در حسن خطاشون معلومه
گفتم اشتی بدرونیم نکنن در همین دل یکدیگر کینه و چیز نباشد. خیلی بین ما ای جنگ دعوای شما دا ما یک تا انیکدوت دا و انیکدوت میگن چی میگن هم تاریخ میگم کامی بیا و سورپریز داره. بگم یا نگم من میره فکر کنید انشالله کلاتون سویج میشه. بگم انیکدوت دا آواز پس که که توازن میشه که آواز پس دوزی ها ادمین کانال های نو باشه مرا خبر همون پیشینه هم برادر موسیل کده. سلام علیکم. علیکت سلام برادر جان زنده باشی. آوازی کلوت شد میتونم خوش آمده. کس خوان که کراچی 30 تا 3 در 5 روز تاق بخه همه 30 تا 3 و 5 روز در تاق بخه بود شوه کراچی فهمیده. هرمی کامی بیا و چانتایی میخری کامی بیا پدرکه حوزی 200 روبل در تلفونش میگذارم. عدد های تاق 1 3 خختون میدونی نخوی 5 7 9 11 همی آدم دیا افیر میدونی چی گفت حاجی به می نویسم داجه به خدا صورتش گرفتم بگو. کس خوان که برداره جنو ای 100% با ای پشت اکران گوش میکنه این مرا صورتش دارم خیلی دفشه همینجا نبینم تا دیگه. سلام سازن دیگه که افیر که دیگه که نو دیدم. یکم 20 minut پیش کینس به شو آمدم میشم. اکای قرآن سوری دیگه اومد یکا کجا افتاد یکم کس حاج ما پست اومدش تا
навай кор омадем, дидем эфир дошта. Фаҳмо. ҳамиҷоз як қирғании дигаам дуромад, қатъи як хӯрак ҷамъ карди. Қа гуфтем оштӣ кунед, накардак. 16 лайк. хуш омадӣ Раҳимов бародар. ҳақиқат ака механдӣ хитка. ҳами қирғантиҷера мегум ҳамуёз як земляка дуромад, як хӯрака хафа кард. Ки буд ҳамо ака? Хай ака намедонам земляки қирған буда. Хай қирғанам калон аямад, чӣ медонам. Набрат шидам спаси Фаррухшо кун нест. Мумкин кор набоша. 98 шидам мегам. Набрат шидам смс Фаррухшо кун нест. Гани сил камон. Авроқ бародар. Канали дигар тамон сил каша. Раҳимов шидам раҳмат. Шонздаҳ шиди ширина. Комрон Тинч салом. Алейкум салом. хуш омадӣ бародар. Кулуш дар кор айта. Алио ключ. Ози ключ метам ширина. Админ ягон чиз гап зан. Арӯсашо додам. Арӯсаш. Безев шида коротку додар. худат ҳози вазъияти безебда қарор дорӣ. тоқат намонӣ бо ягон кора ба сар биёрӣ. кулучу доам. ҳабдаҳум лайк. Зинда бошӣ бародар. диги кулуча. бедро дуруда.
نه 17 یعنی 17 лайк да 17 подпис чикшин мудам ягон кулуҷ боша рӯиш кун Баҳром бародар кулуҷ дорӣ ку шерина акай гани 98-99 бишаркай Камрон ҳам кулуча зади ягон шапалоқи ҳиндискиё авроқ гани айтаҳай о гани аймой спасибо камрон билад сиргат амон авроқ чо кади дигар чо да мегарди я бача қирған 1 соат шуд мо гап зем ту нестем хатлон бишамада бишамтака хатлон як гиррон нашидагу шеринар авроқ 699 шеринар админу дугонатам гу бахшидум шай блог гирам яон кори ҳалол надоре қирған хадо бигирад чӣ ба ҳамин қай гуфтам ки бибахшен якдигара накард ба худо сарм ганда дард дорам хай гуфтам бибахшам бахшидам оҳ як нафар 700 шавм ака ҳо а бача ози мешам то вообще фикр наку ози Баҳром да бидам Камрон 227 шерина хатлон сивкамон ба худо намефурад хафа кунем одаморо бароям накунед охчиштаку якдигар хафа кунед ҳамин канали маро 400 кунем ку дастгирӣ кунед моро админ ба ҷоёт шавед марам мешам ҳози шумо хонум гап нест хатлон бародар ҳози аяглав мешамад шеринар ганҷ 19 Баҳром да бидема хай ози бибу ба дига канал биём Сейчас. эй додар қирған киҷодаи охи ака ҳамин одамо ман ғайбат накардам худо шоҳид номаша нагирифтам қирған ака нагу зиқ шудам
هستیم گنج را نیستیم. هفتصدی راونا برادر اوراق медиа табрик мекунем. Ин надидеста? ба пеш фақат. камерон одаш нашудам кудам. Хай набудш хафа. Шава шава мо хафа не худо бахша. Раҳимов шав омада авроқ коро буд накарди ҳа. Раҳим мома шидам та бишамада ака. Камерон тинҷ ҳасти ака. Раҳим ака чӣ буд кор? Хамдамада комменти мама ба 8 канал шидам мега шайтонӣ накун ба эфири дига одам рафтум. раҳмат зинда бошӣ акаи тавозун ақат як ҷаҳон ташаккур фаромӯш намекунам. бошӣ бародар авроқ гуфтам коммент кунам ба 8 канал мешӣ гуфтан ма ба гуфтум нав як одам да шидам шайтон гуфт ба эфиро мешам гуфтум. Якеи одам дуромад гуфт мара ғайбат дорӣ гуфт. Раҳим навишта дорам чӣ буд ака? Камеракам партоб помира. Раҳимов ту ҳастам давнома. Гап нест ака шумо буден ма наифта канали шуморо наёфтум. Канали шуморо ман номшо нагирифтам агане. хай мешава. авроқ табрик ака. камрон бародар ҳамиҷа бошӣ. ҳами силкача та шамол бори биги. Раҳимов 766 бародар. баҳром ҳастам хабар гирифта будам. қирған бираҷон боши дӯсту ҷонӣ. ҳоз як хел одам мешӣ ба канал ягон таш нашид шугар намега бо мирғ мега ё шайтон. баҳром ҳастам хабар гирифта будам. ма пагоҳ барои дӯстон як видео мепартом. наси гап нест ширинак штат мекунем.
авроқ 700 тез да скриншотиш ка ки пагами хези кам шида. баъд ҳамуро тамошо мекунӣ мешинӣ. ман канали якум заблок шид ҳамуро ҳам хеле ва паго барои дӯстон зиёд мешид скриншот мекардам пага мехестам хеле дагрехт. Мадина подписчик ҷамъ намекунам. Ман дига подписчик ҷамъ чива Қарған бел дар ютуб монда бародар 21 ганҷ ака кардам скриншот хандидам боз зиқ шудам. зиқ наша иншолло намегреза хелигаш мегреза. инаи Комрон бародар Раҳимов бародар куҷо рафт? силкҳоро мемонану баъд дама хода мекунам. ӯ ака бихоҳӣ нахоҳӣ ҳар рӯз ягон одаме мебура уш разиқ наша. да нашоди буромадани ӯ вообще зиқ нашуд. дафшон кун ба худо саҳар мехезӣ чанд ташк рехта. да ӯ нашод зиқ наша мегум кама. ӯ бихоҳӣ нахоҳӣ мегрезанак. раҳмат зинда бошед. дая эфир 98-99 21 обуна ҷамъ шуд. ҷамъ мешавад чиба намешавад. тай қафас бикуншон дига намегрезад. диди қарған мо ҳастем мастем ба пеш а бача чо карди дилатро гарм бигир окей дилта гарм бигир шери нар иншолло мешавад. ҳоли навигариҳо айпеша. ҳоли ман мегум бо Тоҷикистон бирем ҳамин ҳама касан блогерои дӯст будем ҳамаҳоро ҷамъ кунем як ҷо бишинем як синемакача кунем. дил тавои хеле хана гирифтаси. эфирҳоро мебахтам. ба худо қасам зур мешавад тавассути аққат ҷудо. серьёзно шери нар гуфти гапҳо ака нав қатъимон ҷура шидӣ ӯ дӯстои қатъимон баъд ҳазор шиданд нест шидан ака. ништи агар қирған ман аввал бидам қатъи худат дер хабар мегирифтӣ мара ман аввал бидам. короче ӯ канали аввалинаи ман да едини ята фирдавс теҷеке анаму тез мара хабар мегирифт. хеле медуромад комент исусу эфир мекардам якум ҳама одам медуромад. инаи авроқ медиҳам буд иам хабар намегирифт. ӯ каналам не ки назар ба ини каналам зур буд эфирош гизала мегузашт ба худо. ман ку дар теҷеке мебошам. админ айгиҷо теҷекеравам пири кор вақти ютубам намеша. не қирған марда ина тавозун ҳақиқат ҳаст ку. мерем а бача ҳамин як ҷо ташкил мекунем мешинем чақ мекунем иқа тавозун ҳақиқат ман бидам кам бидим барои инаи каналон қатъи медуром нигаҳ ки каналон қатъи ҳастам туда. ҳамун коми давраи пеш бидам то ҳозира ҳаста.
بعد ایو بعد با کی пайдо шид? بعد Фаррухшо пайдо шид, короче. бо биданам иҷа кӣ бу, короче, ҳам ягон 10 нафаре чӣ бидана, не кишта дига вообще. Манам дар Душанбеам, эй гап нест. Ман дар ютуб нав омадам, 2 моҳ мешавад омадан. Ман сиринзни хай меша майда майда меша, бароям зиқинака ҳамаш мешавад. Ина мерем Раҳимовро мегирем. Афсӯс арӯсашро додам, вой дод. ҳа бача мешава сар бошад тоқи бисёр, баъд зиқ шиде. зиқ наша, ҳамаш меша майда майда. мо то 1 миллион ҳаст. ман фикр кардам шумо каналтонро уд кардем, нест шуд. Бо яке дар эфир кирган дидам, гуфти ман тавозун ҳақиқат бад ба ёдам ҳаст, шинохтам. Не, ама удалӣ накам, жалоб 3 та жалоб шуда, ама нобуд шуд. мо то 1 миллион ҳастам. Яка ошиқ наша, гуфтам бошиде. ошиқӣ дарди сахтае, бародар. мама сейчас назад прямой эфир шабуд кай 639 нафар даромаданд. эфирҳои ман қариб инами дар чишои ман соф узбек медуроям, менависа, инами хеле подписчик шидам, рӯз ё медурам 296 шида мега медуроя, ҳамон қадар нест канала 295. моро буфаҳмед, дар Тоҷикистонем. ҳоли зангӣ осон шид. чизи мешинем. рост мегӯям. Саш Белур ки мешиносад? Саша Белура ман мешиносам. Чӣ бачака қирған? Ака мешиносам, ҳама эфирода медуроям. Авроқ навистаям. ман мешиносам, ҳама эфир мада кам кам медуроям. ошиқи дурӯғ аст, ба номи Худо. Раҳимов дар Душанбе мебошӣ? Ака Саша Белура ки мешиносад? мара дар эфирош мега шудам жду, ман дар вай ҳастам, вай мебарояд. не, ман шима ба 20 чанд канал шидам омодам да. 20 чанд мегӯме 12 канал қатӣ. сарам вайрон шид. ман нафаҳмидам, ҳамонро мебарояд чӣ? мумкин рости гап, як духтара дӯст доштам, ака ӯрам дӯст медошт. дар байни 1.5 моҳ да, короче. баъд давоми киноро нақл кун. охи давомаш чӣ гап ши?
Ит 701 авроқ бародар. очаша гуфтанд хонагиҳо мақсад зайн тиш кунем. Очаш гуфт бо ваш чизе бига. Баъд давомуш охир. Қурған як бутилтон 98-99 додарҷон. бо ваш айраси дер омад, ман ростия омадам. Хулоса очаш шайтонӣ кардааст. Коро тенҷ будаку қарған. Қарғанам ратан оли корош барои тағ рафтеса. Баз иқ шидӣ. Оли бо мера ки бо буваш дар хона шуна. به کمی دختر چند بار چرس خشم و گفت مرا نمیتن. دامیا آدم باید داری قرغنتی سه زفیرای ما دامه درآمد. اکای توازن حقیقت در گپ نیست. توی دا بیا میگم قرغن. توی دا بیا میگه قرغن میگی. من کاروچی 2 سال ایستادم در روسیه رفتم تجربه دختر ده خط رای کردم گفتم چو کردی؟ ای جورا بیستن که نه آخری قسم 15 شومد 16 قسم شا نقل قرغن چی گفت شد با سلام علیکم. علیکم سلام. خوش آمدی برادر اخی. میگه دیگه کتید گپ نمیزنم. میگه دیگه مرا سراغ نکن. گفت اوفی این 16 سریش بیزیب شد که من سلامتیم خوب نیست. 6 ماهی در روی تخته قاقم. اوهو بیزیب که بعد تخت شوری موری کردیم که سیاپره دادیان شد دایا بچه با بشین خطاگیتا برو رکه توازن حقیقت بزنی اکر نه برادر زن دارم. زن دارم شیرینار. ما هم نه توی کردیم اکر نه نیو همه چی دارم. اینمی آگوستی گذشتگی گرفتم. خیلی خودت میدونی کنه شگم موزی هم میگیری اگر کون تا بدرونی با قرضدار میشه. گفتم اکر بیام هم یادستم قرضدار شدم قرض بکنم چی کنم بعد قرض که بکنم یک ماشین چای دیگه بگیرم. گفتم با همین یاد اومدم شیرینار. با همین یاد اومدم که چخیلی که اکشگرانه که خدا کار از کار کدیسی مایده ایشالا میشه. ممکن یکان سنتیابرو دا خونه برانده.
авроқ ту безан ки ҳастӣ хиёл мекунӣ дигаро ранги туанд. ахи бародар ҳамиҷай бигӣ кӯча ку бинавис кабутак тишонта кайф кунӣ барои ҳамун ошиқира бас карда. қарған ози ман ошиқиёро нақл кунам мешинӣ гирья мекунӣ шерида. қарған баъд чӣ шид? Тамом шуд сериал онлайн. Як ошиқ нести чӣ кидатат кунанд мефаҳмӣ ба худо. гуфтесам ку қарған ошиқи ма карданд ту мумкин хелиро дар кинои ҳиндист ки надида бошӣ додар. не ки ҳами дар тақдират набоша намеша. ягон тут фархор шунавидагие ё ки фархор рафтагие. ҳайрат мо ошиқ нашидем дар ҳаёт. оле меша туи да биген бирам ё не туи арӯс да ишқи аввал чӣ буд? арӯсат қарған буд чӣ? арӯси ма авроқ арӯсум ай қарған не арӯсум ай чӣ буд? ай фархор эй бовар ки ошиқира гизалак зарондагием ануро ошиқӣ мегӯям ози ошиқи озира ҳам мега бидавумачак кунам дига эҳсосша фикр намекунам. оли қарған ҳамиҷа бошӣ оли пага менависам эфир барои ошиқҳо. ба бидро арӯси қарған худо нашем акаҷон дуогӯ бошед дар ҳаққи мо. бародар ҳамаи одамизод мешава ин чиз дар китоб омадагӣ ахи бародар як доф намешавӣ бу одамизод се доф мега ошиқ мешава фаҳмидӣ. ак се доф ошиқ мешава гуфтани ман ин маънеро дорад ки ак ту ҳам се доф ман намегӯям ки ту ҳар одамда маъқул мешавӣ. одам меаст ки ҳамун се доф як одама дӯст медорад фаҳмидӣ. одам меаст ки ҳар одамда ошиқ мешавад фаҳмидӣ. ё ки ай сари хат ба ҳарфи калон нақлат кунам. ин чизша мо бародар китобша хондем китобша. ай сармон гузаштагия не ака ҳамиқа сол шуд ягон инсонда даст назадам. хай худо даст назанӣ мо ҳам кему даст назанем. ман ҳамун одаме ки ман нағзш дидам ман чӣ хел ҳамун одама нағз мединам. просто фархор ай мо 18 километр дур ай бародар раён монад. мо як қишлоқ дорем просто мехестам ҳамуҷа мерафтам ҳамун одама меомад медидимаш тамом меяд салом алейк ҳамун одама як 5 минут медидим мегаштам меомам хона тамом. гуфти ҳамун гапҳо химори ман мешикаст ин қадар. рӯзе ки ҳамунро намедидам бовар ки девона мешидам. қарған бевафо да чӣ? ошиқ мешӣ ба таҳи дил яъне ҳеҷ када намегӣ даже ҳамун духтарам намегӣ ки дӯст медорам. не қарғани гап хато аст. ассалом омадам бо хуш омадам алейкум салом хуш омадӣ хоҳарак биё ки эфири ошиқӣ шид бовар ки
ошиқиёмонро нақл кеси. Ягон дуфтаам ошиқ шидай хоҳара? номи канала китоби дард мемонем. ме ки як бор шида будам дар синни шашумим. вообще бевашдам арӯстам. ва алейкум шалом. Қирған додарам беҳтарин. ака сад тугурӣ аст. ака ма дидам ҳамитари одам ма. ваҳ мо ошиқ нестам. ваҳ ту ошиқам. ваҳгӯит маълума ки ошиқӣ. қирған ту мегӯӣ ки ту одамеро дӯст бидорӣ бояд ҳеҷ вақт нагӯиш ки дӯст медорам. ана ку ҳоҷи ма туда савол метам бародар. ту ки ҳеҷ вақт ӯро нагӯй ӯ туро айгиҷо медонад ки ту ӯро дӯст медорӣ. иш як дуюмаш ки ту задаҳо мақсад пага ҳамун одам бимбара. ҳамун одаме ки ту дӯстш медорӣ. ҳами чизи ту як ҳаёт дар дилат мемонад ки ман ҳамун одама чӣ ба нагуфтам. мақсад худа ту гунаҳгор ҳисоб мекунӣ. фаҳмидӣ? барои ҳамун мегӯяд ту одамеро дӯст бидорӣ ту бояд ҳамун одама бугӯй ҳамин чиза. ак ту ӯ одамда мегӯй ихтиёр дар ӯ одаме ки туро қабул мекуна ё намекуна. кадад хай гап мезанӣ. накадад таваккали туам ба худо мешава аюам ба худо. се равно ту дилта холӣ мекунӣ ку дар дилта гап мезанӣ. ман мегӯм тарки зан кунам. безан намешаву шери на. духташам бачашам ҳамаи одам се бор ошиқ мешавад дар ҳаёт. любой ту қати любой чӣ қати шарт мекунам. мошенникӣ мара бахш. ма туро бахшидам. бехафагӣ аллоҳ шоҳид. ма корат надорам. апаи хоҳари гап нест зинда бошен. ма ошиқ нестам бугӯ чашмом ошиқай мошенник. онекем аврат. охи ака гапи туғрӣ. ман одамеро дидам ба варақ менависа. охи ба варақ менависа. варақ қайд менависа се равно ҳамуро мебара мехона ку. ку ака айсараш нақл кун айаввалаш. қирған беҳтарин савоб гирифтӣ ба худо. зинда бошӣ. мошенник таам ку тез давуштӣ ку. авроқ ба худо лишна. ма якум соли ошиқӣ ба варақ буд. ҳей бародар дар ҳамин байн ҳамин хоҳарак буд. агар не ман ҳамин аввали вохӯрӣ карданро нақл мекардам ҳозир мумкин ҳама телефонотро намоҷада фир медодед. то аюсайра механдед. Подожди. Там же видит меня, сейчас я прямой эфир. Син дяд я звоню. Здравствуйте, салон открывается с 15. Рости гап ошиқи ай синфи 8 буд. Аҳа. Коро барои таҳ рафтиса ку. Мошенник ку силкатамон ай марам ба варақ бо қалами оддӣ. мошенник тугурӣ ай як кас авроқ мега. як кас авроҳ мега. як кас автор мега. аҳамият наметам апашка. чо мекуна ягон ҷои чиш нестай ку. қирған тиҷа ай ошиқӣ да як сол китоб мехондӣ ҳоли олиам шида будӣ. ҳоли олим шида будӣ.
админ худованд бахшанда мара ганда дилма сиёҳ карда ҳама эфирда марам ҳар гапа мегӯянд. туғривуне ки бибахшен якдигартона ки гап ҳамиҷа мурд боз сарш накунен хоҳарак иҷа ози гаpi ошиқӣ рафтеса якдигарта бибахшен иншоалло бо худовандам мебахшад. ҳамо апа ҳаст ё мара дид гирехт. ҳамо апа ҳаст хачаст. охир футбол мондагӣ китоб мехонӣ? ҷавоб надодем дӯстод тӯй бирам ё не? Тӯи кӣ бародар Раҳимов? Охир тӯя нагуфтӣ? Мошенник бахш ҳозир чӣ жда дорӣ апашка? Охир апаҷон ту бугӯ ман да ки ҷо сиёҳ кардам. Апа илтимос гапи рост бизан. Апа ҳо некем админ ошиқие ки ман кардам ҳеҷ кӣ накардай ба фикрам. Дидӣ ох ман ҳам чишмот хандидаса уже хондам. ҳамаи одам ошиқ мешавад. гуфтам ку одам 3 бор ошиқ мешавад. Якум бор давраи мактабида, дуюм бор мақсад чӣ хел фаҳмондам шуморо бо калон мешавад ку 25-30 солагида қадам мемонӣ. бо анучен одам ошиқ мешавад. баъд одам бо дар давраи пириам ошиқ мешавад. бародаро ин чиза шумо фомӯш накунед шӯхӣ нафаҳмед. илтимос кор нагир. нестам ҳамо апа. Раҳимов тӯи чӣ меравӣ? баракӣ рафтӣ? лавот гумнош кардагияй. хоилам ошиқм лекин дуруға. ҳолиам ошиқм мегӯянд лекин дуруға. Чӣ хеле ҳам худат гап зеса ҳам гапи худат ҷавоб доиса. Тӯи арӯсам эҳе. Ин коро полни барои тараф ку. Раҳим чӣ тенҷай? Ҳам мара ташвиш кардисӣ. Тӯи арӯсат бира ҷура. Аввал пешакӣ зангаш биза. бугӯ хайна ман рада биромадам. ҳам як чилимчира тайёр ки бугӯ як парантисаи калона баъд бира бишивӣ гирьяра сар ки бирад. бугӯ хай ту ҳам вақта чизи гап зада бошем бибахш. Эй Раҳим нарав. ин апа ошиқ шудааст. мо да ӯ канал гаштем тоқа. оҳо бо омад ку ҳамин қирған. қирған теҷе ина землякат бо омад шери нар. ошзанӣ мерай Раҳимов. номи канала китоби сериал мон якум ман историяма нақл кунам чӣ хел ошиқ шудам. модам туя туяй парен мазан додиста. тамом аганем бихирем бигардем. ман ҳам курс дорам ай фархор. ай фархор ҳам курс дорӣ? ништияги бад. фархор нагӯ ҷура ки ҳамун давраҳои бобогӣ ба ёдам меояд. ҳамун давраҳои ошиқӣ. ақаллан як ош бизанем. ништияги бадай брат. бира бугӯ фақат якум дуюм сеюма биёр бизанем бихӯрем. ҳуй бихӯрем. мошенники калинга қимат гуфтӣ нагирифтат.
ماشینیکی تجیکی کرغان مگه قلنگ قیمت گفتی نگرفتن زنشته دیگه عروس بازی نکنه پادرون 23 لایک اسماعیل برادر اسماعیل هم همی کیه با فکرم اوراقا زنده باشی بلبلبو زدن زنده باشی شیری نر ها همه خکدم اخی میشه آخه بهترین کار کردین رحیم مفهمی جا هستی؟ ادمین ما در نویس که آغازات در میاد اوی گاب نیست شری نر اکا اوراق اود کن سیلکمون ما ایجا اومدم فهمو غازی دالید میکنم تو جورا برای ته رفتی برای هم همه جا بده است بهترین نفر ادمین ما در نویس آغازات در میاد اخی رحیمو تاجیکستان نبود تجیکی نباشی برادر که اوضاع در میرود میگم همین من هم رنگ خودت کردم رحیمو من هم براتن رفتم توی عروس در شیشتم زم یکم دیم سیم این قیدگه یک چلیمچی را پیش موندیم گریه کهیم با خستیم چون میکن دیگه ها بچه کتاب یاشقا دیگه هیچ کنه نویستو یا که من خواب کنم همه خواب کد خیلی شد ای باشین ای برادر و اپا خواهر زنده باشین دودرکو قطی نویسین کو هست یکون کس چی با هم خواب کردن که آخه هنمو دماغ حیرون هم خواب کرد همی اخیر چش همی اخیر که یکون زنه تجکه دایما فهمو تجک برادر ایمان قناسیت برا بشی بس سری بزاوشا یکون چی فکر نکه بزاوشا جانکات بدامه با هم ینگر دوی چقرش بته بگو خیلی خدا بختی صفحه دبتا بعد بخی بیو ادمین تا چند 96 24 لایک بگی زنده باشی شری نر او انا جورا عاشق اساسی اومد برادرو بگیریم با خدا ما 20 سالایم حالی دست دختر قویدگی نیستم دعاگو باشین در حق ما زنی با ایمان نصیب گردون انشاءالله نصیب میگردونه برادر
админ и апат и каналам ёлок кадааст чӣ ай сарат бура теҷака қара ахир ту мекушӣ мара хандондара омин бародар фаррухшод сози ака дар беморхона ошиқ шудем фаррухшод браҷон сози хуби хушомадӣ мага ахир 2000 таваллуд дод шукри алло хуб шумо созен чӣ хабар дига исмоил акай фаррухшод манд соз акаҷон ахир дар ҳаққи морам догу бош о қирған шидум биша ҳаҳаҳа шарманда шудем ку мешава хай ами фаррухшодро ман ягон ду пурсида бошам таваллуда чанда фаррухшод браҷон маро фаҳмидӣ дар ҳаққи манам дуогӯ бошед хона кадестам ништяк хонара мекунӣ ай нарӣ значит шефи хона ман будам ҳама додаред ан ака ҷайс ҳамат мара ака бугед анами ахи чанд боша ахира 10000 гуфтем хай ӯ бо ахи майдаки майдак буда қурған чӣ гапа исмоил чо карди родной исмоила шинохтӣ кия исмоила о ака насан ништяки бадаgan хай так что дар чор бихрем бигардем иншолло ман ҳамин нам барам зинда бошам ман барам авроқай ҳо шинохтаиш ман ҳамин нам барам зинда бошам ман ҳамин нияти мошингирӣ омадам мошина бигирам ман дар тоҷикистон ҳамаи шуморо якта ба якта мекунам ёбам агар нам барам зинда бошам як рӯз ҳаматам ё мерем ягон 5-6 рӯз дар дачаи ромид я шинос ҳастай дача дора ҳамуҷа ҷурат дам мегирем лави барда ёнбош када аллои меҳрубон насибтон куна раҳмат бародар ан ҳамин фикр дар сари майне ки иншолло мекунам ҳамин фикра чӣ ба мара не тура мебарем чӣ ба намебарем и айошиқӣ гирифтем хаб карди хоҳарак ака ман як сағираи камбағал фикри хелӣ гаштанам надорам иншоаллоҳ ба мақсадат мерасӣ омин зинда бошӣ ман повар мешавам ай неки дидӣ тамом бихӯ бигард дига повар намекунем падар намемона ака падар иҷозат бита окей ҳама ҷо мерем а бача мерем иҷозат мегирем шери на наход дили ҳамин як падари тура наёбем апаҷон дастот дард накунад чӣ орзу ҳавасе дорем бародаро аллоҳи меҳрубон ба орзуҳои некатон расонад зинда бошӣ омин мошенник сози тенҷӣ раҳмат исмоил
ساز شما سازیم فرخشاه برادرها سیو بده سیو خری بیده شکری الله خوب حاضرش ده همی اپا همی جا ایستاده است کی کی قرغن غیبتش میکنه با ای اپا ما اوتاری آدم نیست مرا بفهم و خوی ها طاقت دیوانه شای ادمین تا او چنه ای کانال سون کار کنیم خدا همیشه ساز باشین همه کسا خوش آمدین برادرها زنده باشین همه تون خوش آمدین گفتی برادر فرخشاه انشالله میشه باو چنه با ممکن کانالی ما مانتیزاسیون تشکیلیون شود دیگه پیشروی ایروی میلیون میشه بعد میگم بعد نمون در چیرامید که رفتیم با میگم تست سیلکوتون پارت این قرغان آواز آمده است خو کانال دیوانگی میشه ماشینی که ایشان بلاک کن اپا ووشا کدی ها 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 ای زنده باشی شرینار ادمین زنده باشی برادر ها آواز هست فهمو با ما افتم آوازم نیست که اگه منتت نه ایسون دیست ممکنه که مطرح بکشم تو مرا روبروی ایستادن در جرات نمیکنی در روبروی مت هیچ کنیست حتی کیه اجوره جانی دارم یورا نام فرخشاه است او برای من تیوره جون شبته خورغم برادر اوراق میدیا یا همه وقت در بری من حتی کی داری انا خیال بشی فکر کن ملیونی تی یکمان جورا نمیگیره فکر کن برادرها عاقبت یوتیوب شیطان مونده عاقبت خیلی میشیم تماشا کنیم
Так что инам хеле. эй бо мои ҷон абданда бо ҷанг хай дунё ҳамин будааст. Як кас хафа, як кас хирсанд. Фаррухшоҳ братҷон ба занглоча шудам жду брат. О беҳтарин бародар. Админ идов конкретни мебурам намеём дига ҳамин ҷанг гуфтест. Иншолло ҷанг накушай хоҳарак я сабр кун. Админ я сообщест сон намекунӣ? Мекунам, чима намекунам? Ба худо қасам тенҷ омадай. Марам бикунам номи канали шуморо бигӯ мешавад. Зинда бошӣ. Апаохи ҷанг накуфтесам. Охи ман дар гиҷо ғайбат кардам. Ман и хеле сағираи пасти ҳаром нестам. Авроқ ман давно ҳастам. Мара як видео ҳаромак кардам ба мефурам. Марам як видеои ҳаромак кардам ба мефурам. Фаррухшоҳ братҷон акаи шӯхӣ кардам. Бо илтимос корм нагир дига хоҳиш мекунам. Гап мезанӣ қаттӣ ё не? Девона кардай видеоро. Зинда бошӣ. Ман рафтам дар паноҳи Аллоҳ бошем. Зинда бошӣ ахи бародар. Қарғанбача мега гап мезанӣ қаттӣ ё не? Киро мегуфта бошад номаълум. Ба ёдат бошад ман дар эфири шумо якум бор омадам. Силка монда наметонистам. Шумо мондем. Фаромӯш намешавад. Авроқ братҷон кай мефурӣ? Авроқ бародар мара мегӯям? Эфири ман якум бор омадӣ. Ман бахшидам. Ту бахш дига гап намезанам. Машиник як дафъа мера бугӯ ман бахшидам. Дили ҳамин қарор бигира. Ҳамин як дафъа бахшидам гуфтанд ин қад саррайтра гирифта. ҳамиҷа ҳастӣ хоҳарак? Фаррухшоҳ шӯхӣ кардам. Мегӣ ман давно ҳастам барои ҳамон акаи админ. Ман ҳами апада чӣ бадӣ кардам ҳайрон охе. Хай намефураш чойқа мекоиш қарғам бародар. Зинда бошӣ Авроқ. Админ Собой чиё Раҳимов? Валлоҳ ганда сиёҳ кард. Илтимос. Хай қурбан дидӣ дили як хоҳарака чӣ хеле ранҷонда ки мега суб сиёҳ шуда дидам. Ҳаёт нарор админ. Фаҳмо шери нар. Зинда бошӣ Раҳимов. Иншолло пагаи рӯзи дига дар бор рекламаи каналҳо мекунем. Номтан менависем шери нар. Дафтарчаи сафеда. Бача бод шо кардем хаб кард. Паноҳтон ба Аллоҳ дӯстон. Худо нигаҳбонтон. Шуморо ранги дӯстона дӯст медорам.
зинда бошӣ хоҳарак. хай охирон хоҳиштони бахш натони паноҳ ба худо дар ҷое набошӣ зинда бошӣ. Апа ман хеле одамои фикр мекунем тарин нестам. Хай машиник ба гузашта салавот ояндара эҳтиёт. Аллоҳ меҳрубон одами тезу мебахшидагиро дӯст медорад. Чӣ бихел мекунӣ? Ҳамада хоби хуш. Ма иқа бинолум. хай Раҳимов бародар ҳамин хеле гирьяк ки овоз тахидат нафаҳмид. хай оги ки ҳами ба дастака. Раҳим чӣ гапай? Ака окей. оби чашмом. чашмом рехт. оби чашмом рехт. мешавад. ошиқи асосӣ медонем кадоми одам аст? ошиқи асосӣ ҳамон одаме аст ки мега ҳамон ошиқҳои шуморида мешаванд ки ба висоли якдигар намерасанд. Фаҳмидӣ? Агар ту ҳамон одама гирифтӣ, ту значит ошиқи асосӣ нестӣ. Мега ошиқи асосӣ сӯзондани ӯ одам нестай. Мега ишқи асосие ки ту дорӣ, ту бояд худат бисӯзӣ ӯ коре кунӣ ӯ насӯзад. Анура ишқи асосӣ мега. Фаррухшоҳ Буратҷон нависен ку. Афандӣ мега арӯсшам мега ягон дугонаи беақл надорӣ ки телефона ақлиш нагирад. дӯстон номером кадоме нависад чақчақ мекунем. гап нест. ина ман як скриншоти ҳиндис кишидам бародар. гирифтамаш. ошиқӣ бар Аллоҳ хуб аст. ошиқи Аллоҳ бошед. Дидем шерои нар рост мегӯяд. Духтарои ҳозираро фаҳм 24 соат инстаграм. шери нар қилган оста қофиябандиёт соз шудеса бо реперист нашад шармдашед. духтарои ҳозира фақат тел. кира мегум қилган я одама ту мегум дига гап уис рафт дили танҳора мегум аввал ба ёд даста веш намедуромад истуса бози 1000 боло шуда ба худо даже коммент гоҳ ягон видео намемонад. агар не ҳама видео да меомад коммент мемонад. натуре ҳали шида бешухе. бо дар ягон эфир мебинӣ салому алейкуш мепурсӣ урӯз буд эфири комида салому алейкум гуфтум надод ҷавоб надод алика. дига он қадиё стагбурмо админ мара 300 рӯи кун. чӣ ба шери нар навишта натонӣ. хай 1000 гузашти ҳамхел мешӣ. рост мегӣ. мегам ман эфиро намерам. аввал ҳама эфирои ман да иштирок мекард ба худо 500 чанд буд. ба яке чанд қапасе дидум 700 чанд шуда.
эй бача саломона алек намегири брат подписчикот хеста чӣ а бача бобоҷон Қурбонов кайта салом гуфти шери нар ма алек нагирифтам ина ку ҳаминҷа куҷо да номи туай бобоҷон Қурбонов ку як гап за шери нар раҳим дилаш намешад хоб кунад ранги ма бирам охи бародар 300 роӣ накунем бо хафаш нозара бобо салом созӣ ака зинда бошӣ авроқ номероро гирифтӣ не нагирифтай салом болода бин ҳастай шери нар болода ягон чӣ нест хоб вақт мехонӣ номуд мадан наёмадай мумкин худат гӯя хел вақт менависӣ шери нар мадан намия нестай бешухӣ е дафшон ки номшона нагирем ки ҳози ҳамира ғайбат меган ғайбат меган мешавад соз шумо созен хубен ҳамакаса меша соз мешава хай мадан наёмай бобоҷон Қурбонов омада боша хай бахшиш намоз дидам нестай ягон кас мада 10 нафар шавад 410 шавад ох сера ону бо сар ҳамун 400 пас мешавад чӣ дар ман навистесам салом не нанависта салом дидӣ нанавистай бобоҷон Қурбонов шери нар менависта бачама медидам акая чӣ гуфтӣ нафаҳмидам қофия гуфтӣ чӣ гуфтӣ мегум ӯ реперисто қофиябандӣ мекунанд ку ҳамтарид соз шуда мегум ахир реперист мешавад бо ма ҷинояткорам кулӯҷ намедӣ гап нест шери нар амин дуюм дофаатра кулӯҷтира фаромӯш мекунам идов кадомиш мегреза савзиш мезанам нашид гап нест ина кулӯча бигӣ фаррухшо амин ҷаён кулӯча бигӣ шери нар фаррухшо кам менависӣ ку бобо зангир ёфтиш ака амин ҷаён чӣ хелӣ кунем скрит кунам подписчикома подписчикота скрит кунӣ шери нар амин канали мада будро ҳастай чӣ хел жалва бинем нигаҳ ка ҳамҷа ҳастай амида буд комда буд короче бояд бошам ин канали мада чӣ хел данда фаррухшо бошне бо ма ҷинояткорам мега кулӯҷ намедӣ салом бисман лайк бигӣ алейкум салом хушомадид бародар исо нафаҳмидӣ ака кирган гапа хорған ҳамин ҷавоши файро додорам
дафшкан чанд бор дар телмам хондам, изо кашидам, ай хондани худам. скрит кунем мега, я видеои дига кун, ҳа-ҳа-ҳа. Ку нависем, бобо мегум заданги савзиёра ёфтишон. Ака номерои имои мара сахранӣ намекунӣ, нишонути брат. Бачаи шонут метавем, чӣ вана метавем? Қирған тира гуфтсай, мара гуфтсай, тира гуфтса боша, хай скриншот кун. Сериалш кунанд мин. Гам нест. Партоин силкотуна, партоин ки ози мияд. Не ба худо наёфтум, брат. Ба амали подписчик ҷамъ кардан, давле нишидам бо номер. Ку касе меша рақама нависа. Мешава хай имрӯз нашид пага мешин зиқ нашин. Ҳамаш осиё ба навбат гуфтем. осиё ба навбат. Фаррухшон монсилка. Ет мана диди тез силкотона монин ҳозӣ мешаванд. Ина 5 нафар уже эфир дад. авроқ монсилка. шумо чахчах кардан бигирен, ҳози ман боз акас мекунем миём. Кирган ба зангулача шидам, жду брат то пагара. Фаррухшонро би рақс дадрома. шумо хат шидан бигирен якдигартонда, ҳози ман шамолворӣ миём бародаро.
админ э бача чо шидӣ ҳами ҷаем ку я беру файродам кардам шерои нар беру рафтам ҳоҷи бекума чо нахондам фаррухшон монсилка авроқ монсилка кирган қирған ба занглача шидам жду брат топага ҳа ай ҳамо эфиро дига то ба ҷои мужик ранги худам то охир нашавад ман дига намешам фаррухшон шидам қирған намешавад бром авроқ шидам 112 ҳа авроқ мешиёне фаррухшон қирған мебром жду бача авроқ 1000 шидам хабари камкам фаррухшон шидам бовар накунӣ эфирон будро хай авроқ ака зинда бошӣ то паго хай мером ай ҳаматон бачаҳо бача ман мебурам админ бо хоб нарафта бошӣ админ омадӣ хонди бемалол ман хоб рафтам гап нест зинда бошӣ шери нар хай админ зинда бошӣ қирған хай шабои хуш хобои ҳиндиски бародар сарам ганда дарду ракат дорура занам намоза хонум хобо гап нест шери нар зинда бошӣ шабои хуш хобои ҳиндискина ман бози эфира мекушам бародар зинда бошем ки мо рафтем ҳамиҷа будем чахчах кен якдигар хати шӯхӣ кен обод бошен ҳама каса ҳаматон хушомед фаррухшон шидам мешӣ ё не а бача чанд бор бигӯ хай худо ёру мададгоратон боша ака паноҳтон ба алло гап нест қирған бародар зинда бошӣ шумо дам шабои хуш ҳоз ина ман медурам кулчаро мегирам баъд мекушам эфира